салом алейкум тамошобинон азиз. дар подкасти навбатии мо ҳузур доранд Ҷурабоев Камолиддин, муовини Федератсия Футболи шаҳри Панҷакент ва ҳамзамон мураббии дастаи футболи Саразми. Хуш омадед Камолиддин. раҳмати калон ба таклифатон. Камолиддин, мо аз шумо пурсон мешудем аз вазъи ҳолати бозии футболи шаҳри Панҷакент. дастаи Саразми шаҳри Панҷакент ҳозир дар кадом лига бозӣ карда истодааст ва то кунун чӣ дастовард ба ноил шудетон шумо? пеш аз ҳама миннатдории худамро ба Федератсия Футболи шаҳри Панҷакент, Федератсия Футболи Тоҷикистон мерасонем, ки дастаи Саразми шаҳри Панҷакентро хеле дастгирӣ мекунанд ва аз ҷумла гуфтаниам, ки ҳозир вазъи бозии дастаи Саразм айни замон хеле хуб аст, дастгирӣ хеле хуб аст. бо дастгирии раиси шаҳри Федератсия Футбол Абдухолиқ Холиқзода, ки хеле таваҷҷӯҳи бисёр доранд дар сатҳи варзиши шаҳри Панҷакент, дар сатҳи намуди варзиши футбол. хеле мехоҳанд, ки футбол дар Панҷакент рушд ёбад. дастаи Саразм ҳозир мо 5 бозӣ гузаронидем. дар хона 1 бозӣ, дар меҳмони 4 бозӣ, 5 бозӣ гузаронидем. 3 ғалаба, 2 бохт дорем. аз 10 даста ба ҷои сеюм ҳозир мо қарор дорем, ҷои сеюм дар минтақаи сух. иштирок кардани дастаи Саразми шаҳри Панҷакент дар чемпионати Тоҷикистон лигаи 2 минтақаи суғд иштирок кардааст. сатҳи сифати бозии футбол хеле хуб рафта истодааст дар шаҳри Панҷакент. хеле саволҳо додем ба раиси шаҳр барои рушди футболи шаҳри Панҷакент. хеле пурсон шудем. раиси шаҳр моро қабул карданд, федератсия кушоданд ва дар оянда ният доранд, ки футболи шаҳри Панҷакент дар сатҳи баланд қарор гирад. ман як савол дорам ба шумо, ки чаро масалан пештар футболи шаҳри дастаи футболи шаҳри Панҷакент Зарафшон ном дошт ва бо кадом бо ки он ба Саразм иваз карда шуд ва оё ба фикри шумо анамин ном ивазкунӣ буд ё ки кулла даста ивазкунӣ буд? ин ном ивазкунӣ буд. куллан не бозингарон ҳамон бозингарони дастаи Зарафшон мебошанд, мураббӣ, сармураббӣ ҳамон мураббиҳо мебошанд. мо хостем, раиси шаҳр хостанд, муовино, ҳамаи он масъулоне ки ба футболи шаҳри Панҷакент алоқа доранд, ҳама бо якдигар нишаста дар Саразми, дар маҷлисгоҳи Саразм ин қарор кушода шуд ва ба ҳамаи мураббиён, ҳамаи соҳаи масъулони футбол ба як қарор омадем, ки номи дастаро иваз кунем барои рушди футболи шаҳри Панҷакент. барое ки бе фикри ман дастаи Зарафшони шаҳри Панҷакент номи зебо дорад, водии Зарафшон номи таърихӣ дорад, лекин дастаи Саразм ҳам аз куни таърихӣ, аз туни Саразм гуфта Панҷакентро медонанд. барое ки ҳолатҳое шуд, ки ман худи мураббӣ бар ин гӯем, бозиҳо бо Хуҷанд буд, бо дастаҳои Зафаробод буд, моро дастаи айнӣ фикр мекарданд, масчоҳ фикр мекарданд, водии Зарафшон фикр мекарданд. Зарафшон ном дошт, айнӣ ё масчоҳ фикр мекарданд. ҳозир бошад дастаи Саразми шаҳри Панҷакент, ин куллан ҳамаи тоҷиконро, ҳамаи ба фикрам берун аз Тоҷикистонро одамоне ки дар бораи Саразм маълумот доранд медонанд, ки Саразм дар Панҷакент аст, дастаи Панҷакент мебошад. буҷаи клуби Саразми шаҳри Панҷакент чӣ қадар аст, ё ки умуман буҷа доред? буҷа мерасад? буҷа ҳозир мо ҳисоб шот гӯем дар урусеш сар ҳисоби даставӣ мо як ҳафта шуд аз пишти ҳамин ҳастем бо устод Усмони Хушбахт. он кас кушоданд, мана дирӯз аз Хуҷанд омаданд. ин шот кушода шуд. маблағ ба даста аз тарафи ҳукумати шаҳри Панҷакент, аз тарафи раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода дастгирӣ карда мешавад. айни замон дастгирӣ ҳаст. мо мана 5 бозӣ рафтем бо аёнотҳои варзишӣ, аз ҳисоби хароҷоти молиявӣ, сафархарҷӣ, ҳамааш аз тарафи ҳукумати шаҳри Панҷакент шуда истодааст. дар як бозӣ, масалан агар бозӣ дар Хуҷанд сурат гирад, агар барои тамоми кулли анамин иштироккунандагон, бозигарон, ҳамон коллективи худи шумо чӣ қадар маблағ сарф мешавад барои як бозӣ рафта карда гашта омадан? тақрибан 5730 сомонӣ. тақрибан 5000 сомон. барои ҳамон 18 нафар бозингар, 2 нафар мураббӣ рафта 2 рӯз пеш аз бозӣ дам гирифта
маблағҳо барои хӯрду хӯрок, маблағ барои ҷойи хоб, дастовардҳои кӯдакони наврасон, ҷавонони дастаи зарафшон, дастаи Саразм, дастаи Панҷакент хеле хуб рафта истодааст бо мураббиён. Мо мураббиён 8 нафар ҳастем, дар мактаби варзиши шаҳри Панҷакент кор мекунем. Аслан худам 3 гурӯҳ дорам, хурдсолон. Як гурӯҳам дар мактаби миёнаи умумии рақами 15 ки саҳариҳо аз соати 8 то соати 10 дода мешавад ва рӯзҳои муайян. Дар варзишгоҳ ҳам низ 2 гурӯҳ дорам. Хеле хуб ҳастем. Як моҳ пеш мо дар мусобиқаи Ю14 ин аз ҳама ҷумҳурӣ ҷамъ шуда дар Ҷабор Расулов мусобиқа шуда гузашт. Хеле ҷавонон, кӯдакони наврасони шаҳри Панҷакент, футболбозони ҷавонон хеле хуб бозӣ карданд. Хеле хуб, натиҷаҳомо ҳам хеле хуб буд. Аз 7 бозии мо гузаронидан 5 бурд доштем, як мусови, як бохт. ана ҳамин бозир дар хотир дорам ки мун аз баъзе расонаҳо, аз баъзе ман саҳифаҳои интернетӣ хондам ки ман гӯё ки дар бозиҳои ниҳоӣ кӯдакон маблағ наёфта бошанд то рафта бозӣ кунанд. Ҳамин гап то куҷо дараҷа рост аст? Ин чиз дуруст. Ин падару модарон ба моро ёрдам карданд, барое ки мо дар он вақт федератсия накушода будем, барое ки то он вақта федератсия набуд, дастгирии молиявӣ набуд. Аз ҳамин сабаб ин дуруст аст ки мо аз тарафи маблағгузорӣ аз худи волидайн буд. Аз тарафи волидайн буд. Дуруст қайд гирифт. Яъне ки вақте ки дастаи зарафшон буд, маблағгузорӣ аз ҳисоби худи анаҳин бозингарон буд. Дуруст қайд. Даш гуфта гузарам ки соли гузашта мо аз мураббиён ва бозингарон дар чемпионати лиги 2 бозӣ карда сазовори ҷойи сеюм шудем аз маблағи худ. барое ки соли гузашта набуд дастгирӣ. Мо мураббиён, бозингарон дастаро бурдем. Якчанд соҳибкорони шаҳри Панҷакент дастгирӣ кард. Хош, имкон ҳаст ки Панҷакент ё ки ман Саразм дар ягон сол дар лиги 1 ё умуман дар лиги олӣ бозӣ кунад? Чӣ хеле ки гуфта будем, чӣ хеле ки мураббӣ, сармураббии даста Баҳронов Ҷамшед устоди ман дар соли 2011-2012 дастаи зарафшони шаҳри Панҷакентро ба лигаи олӣ буроварда буданд ва мо низ ният дорем бо дастгирии роҳбарияти ҳукумати шаҳри Панҷакент, бо дастгирии Федератсияи Футболи шаҳри Панҷакент мақсад гузоштем ки дастаи Саразми шаҳри Панҷакентро ният дорем дар лигаи олӣ бинем. Аввал дар лигаи дуюм ҷои бояд аввалро мо гирем, дар лигаи якум бояд ҷои аввалро, баъд дар лигаи олӣ иштирок кунем. Хуш, ташаккури зиёд. Камолиддин, ман аз шумо саволи дигарро пурсидани ҳастам ки умуман дар лиги олӣ бозӣ кардан ниҳоят дараҷа душвор аст, зеро ки командаҳои пурқуввати Тоҷикистон дар он ҷо ҳастанд. Дастаи футболи Саразм як солаи вақте ки клуби зарафшон буд, бозингарҳоро аз хориҷа харидорӣ кард, ба иҷора гирифтагӣ буд. ҳозир Саразм бозингарҳои ба иҷора дошта дорад ё ки не? Не, надорад, барое ки иҷора гирифтан хеле мушкил аст. Аз сабаби молиявӣ маблағи бисёр сарф карда мешавад, барое ки бозингарро бояд мо бо хӯрока, бо ҷои хоб ва боз дигар чизҳое ҳаст ки дар дурни ин футбол дида мешавад, хеле хин аст ва мо бо роҳбарони даста ба як маслиҳат омадем ки ҳозир ешва бе ягон бозингарои хориҷ аз дигар ҳама бачаҳои маҳаллӣ аз шаҳру Панҷакент, аз ҷамоат деҳои шаҳри Панҷакент иштирок карда истанд. Айни замон қайд карда гузарам ки дастаи Саразми шаҳри Панҷакент дараш кушода бар ҳамае ки бозингароне ки ҳастанд дар ҷамоат деҳои шаҳри Панҷакент ҳастану мехоҳанд бозӣ кунанд. Ман аз номи мураббӣ, аз номи худам гуфта мегузарам ки биён дар варзишгоҳ метавонанд мана ёфта, мо онҳоро мебинем, просмотр мегӯянд гуфти урусо, мебинем, ду-се машқҳоро мефаҳмонем. Агар аз уҳдаи ин машқҳо бурон, мо ба даста ҷалб мекунем бозингарои навро аз ҷамоату яъне ки шумо дастаи шумо озод аст барои қабули бозингарон, яъне ки ягон корҳои иловагӣ нест. барои чӣ шумо мураббии дастаи футболи Саразм шудед? Зеро ки ин кори бениҳоят масъулталаб аст. Ман пурсидани аз шумо ҳастам ки то мураббӣ дар футболи Саразм шуданам, шумо дар куҷо таҷриба иваз кардед? Саволи хеле аҷоиб, хеле хурсандовар, барое ки ин лаҳзаҳои хотирмони ман аст ки ман 5 сол дар Федератсияи Русия бозӣ кардам дар дастаи Одинцоваи шаҳри Москов. ин Подмосковия ҳаст, Одинцова ном дорад. Ман 5 сол дар он ҷо тамрину
бозӣ карда вақте шуд ки даже аз Россия берун дар 5 давлатҳои дигарам будам. Ин давлатҳои Франсия, ин давлатҳои Германия, ин давлатҳои Турсия ва Украина аз тарафи ҳамин футбол буд ки ман ҳамин давлатҳоро дида, дар он ҷо гашта, мардумонро дида, як маданият, менталитети онҳоро дида ба худам гирифтам ки ҳеҷ воқт ба фикрам аз ёди ман намебурд. یعنی که شخصا میگم که کمالدین تجربه ندارد، این جواب شما بود با آن نفرانی که این سوالو میگذارن، زیرا که به فکرم شما وقتی که در کلوب روسیه بازی کرده باشید اگر از راه اندازی و بازیگزاری مربی آن همان دولت و تاکتیک بازی این سو و عموما کلوب های روسیه بازی کرده باشه. کمالدین، من شما پرسیدن هستم که بسیار فوتبال بازیکن جهانی هستند، نفرانی که از منطقه های نه اونقدر دولت های بای پیدا شدند و حاضر تاپ فوتبالیستان جهانی حساب میشوند. گفته میتونید که در تاجیکستان نیست یا که من در پنجاکент نیست یگان سال یگان وقت چون رونالدو یا چون مسی یا که چون زیدان فوتبالیست از ما برآید یا که نمیشد میگه؟ نه چیبا نمیشود. خیلی خوب گفتید که از فوتبال رشد فوتبال از دولت‌های کمبغل بسیارتر میبرد. نظر بندازیم با پله، با مارادونا، با مسی، با رونالدو. اون بازیگرانی هستند که آنها از سبب فوتبال بازی کردن حیات خود رو دیگر کردن. حیات نه تنها خود رو، از عائله خود رو، اولاد خود رو حاضر همین از سبب یک در فیسبوک من خونده بروندم که همین رونالدو همه اولاد خود رو یک جا جمع کرده با فکر مقصد که نگاه میکند، صدرجت میکند گفته روسا همین داشته همین یاردمش میرسه از سبب فوتبال. من از اینترنت خونده بودم محمد صلاح هم به فکرم همین فکر میکند. درست. که خود که از عائله کمبیزاد بود بازیگر شد، تاپ بازیگر شد و مبلغ‌های زیاد به دست آورد و هم پول فایده میگرفتگیش را به دولت خود، به خلق خود کمک میرساند. از جمله از کودکان سوال دادید بو هستن حاضر من یک 5 نفر 6 نفر کودکایی که مشق میدم از آنها معلوم است که اگر مشق رو تمرین رو بسیارتر کنند از آنها بازیگری فوتبال بازی نقص میبرند. اگر آنها تمرین ها رو بس نکنند، با کوچه‌گردی مشغول نشوند، با کارهای آواره‌گردی مشغول نشوند، با درس، خانه، مشق و فکرم بچه یک گرافیک خود رو معین ماند. با فکر من مثال با کروژاکو من که هستند در شما خیلی خرسند هستم که من یک بار امینت دار کنم که در این یک سیمفونی خیلی زیبا، خیلی سطح بلند قبول کرده استودیتون دیدستیم که این کتابای بزرگ استودین بچه‌ها از آن استفاده میبرن. خیلی خرسند شدم برای که این چیزها همه بچه‌های ما رو، جوانان کودکان ما رو فعالناکیشون رو، شورناکی فکرانی خود رو بسیار نقض میکنند. نه سمت ورزش، از سمت خواندن، برای که یک ورزش که به فکر من حیات نیست. این باید دیگر چیزها بیان، باید کودک پدر و مادر اهمیت زیاد دهند در ساحه خودم خواندن یک موچرت میستد. به فکر من هم پدر هستم، کودکم رو میخوام که در هم خیلی کتابخانه‌های کتاب کروژاکوی انگلیسی که من مثل شما هستن مونم و بعد دوم ورزش کنیم برای که ریالیست شدن به فکر من بهتر است چیم آرزوهای وای کردن. از گفتنی کودکان هستن 5 نفر دارم، حاضر یک تا از بچه دارم از جماعت دهاتی چینار، خیلی خوب است، 11 ساله است، نیت دارم با 2 سال دیگر تمرین دادم، مشق داده و بچه یک 5 نفر دیگر رو من برای دسته که بازی کردم با مربیانم من در علاقه هستم، همه وقت پرسیده میستم کدام تاکتیک رو استفاده بریم، کدام چیزها رو ویدیوهای کودکام میفرستونم شاگردانم رو و آنها هم خرسند هستند و ما رو دعوت کردند. نه سال گذشته، از سال گذشته میخوان که بسیارتر تکنیکی و تاکتیکشون نقش شوند، فیزیکیسکی پرقوت شوند، بعد ما رو جوق میزنن به مسکو. نیت است. خیلی تشکر زیاد کمالدین. چون میبینیم حاضر در فضای سپورت جهانی بازی چمپیونات اروپا 2020 رفته شده است. من گفته‌تون پیشگویی کردم، میتونید میگی به فکر شما در چمپیونات اروپای 2020 کدام دسته غالب میشه؟ سوال بهترین من نقض نمیبینم راست دیگه پیشگویی کردم یا که نقض نمیدم یا که سه دسته ای که میدونم که از 3 دسته یک طرفشون یک دسته گرفتنش ممکن. این دسته ها بلژیا، این دسته ها فرانسه، این دسته ها
Белгия, Франсия сеюмаш акун Олмонро бисёри даста немегӯянд, ёки ман аз сабаби ки будам дар Олмон медонам даста чӣ хелин футболи рушди футбол дар Олмон пеш аст, ман Олмонро гуфтениям се даста. Пас чаро шумо Украинаро негуфтед, зеро ки сармураббии он Андрей Шевченко аст охир? Ман гуфтам ман яхтек реалист ҳастам, ҳолил худам барин ман Андрей Шевченкоро как футболист дӯст медоштам, ҳозир мураббӣ, манам мураббӣ. Мо ҷавон ҳастем, Шевченко ҳам ҷавон аст, дуюм соли коркунеш аст. Вай дар натиҷаҳои хеле бузург расидан ҳоли барвақт аст бар мураббӣ, барои ки будан ҳолате ки мураббиён ба 1 сол пеш рафтан, баъд гум шудан аз футболи ҷаҳонӣ, аз сабаби ки чӣ хеле ки мегӯянд як ҷоиза гирифта худро бузург фикр карданд ва фикрам ин тоғри намегирад. Лутфи бойтед як бор фикр накунед ки шумо якта бой додан ки ақиб рафтед, шумо бо пеш меред. Барои ҳамин ман худам ҳозир Андрей Шевченко ма Украина нағз мебинам, дастаро ҳама вақт бозошам мебинам вай соати чанд бошад, лекин медонам ки тайёр нест. Дар айни замон дастаи Украина тайёр нест ҷоизаи қаҳрамони Европа шудан. Хуз дуруст гуфтед ки шумо реалист будан дар кор, ба фантазияву ба афсонаву ба орзуҳо бовар кардан дар кор не. Хуш, қабул мекунем. Мегузарем ба паҳлӯи дигари саволҳо. Камолиддин, дар Панҷакент солҳои охир теъдоди зиёни майдончаҳои варзишӣ кушода шуданд, лекин мутаассифона ҳамаи онҳо пулакӣ ҳастанд. Он нафароне ки мехоҳанд бозӣ кунанд, онҳо масалан маблағаша метиҳанд, маблағи иҷории ҳамин майдончаро ва бозӣ мекунанд. Умуман кӯдакон вақте ки майдончаҳои варзишӣ пулакӣ аст, пул надоранд, ба фикри шумо куҷо бояд рафта бозӣ кунанд, ёки ягон хел компромисс, оё компромисс шуданаш дар кор байни анамон иҷорадиҳанда ва кӯдакон ки то вақти холигиашонро онҳо дар варзиш гузаронанд, на дар кӯчаҳо? Дуруст қайд кардед. Ин саволро ман дар ҳамин соҳибкорое ки ҳамин майдончаҳоро сохтанд аз як хелашон, ҳамошон як се нафаре ки бо ман дӯст ҳастанд, бо ман мисол мусобиқаҳое мегузаронанд, мебинем рӯпарӯ меафтем, гуфтам онҳо мегӯянд ки маблағи зиёд сарф мекунанд дар ин майдончаи сохтан ба маблағи мехоҳанд ки агар ҳамашро гита натонанд ҳамин маблағи сарф карданашон, аз 3 ҳисса, 1.5 ҳисса, 2 ҳиссаро агар гирем, мо баъд Камолиддин метавонем мегӯянд бар мактаби варзишӣ диҳем дар соатҳои муайян ки шумоҳон мураббиён омада дарс диҳедон. Акун ин чизош ба фикри ман ҳамеш ба саволи дурусту тоғри ба фикри ман ҷавоб дода наметавонам, барое ки ин чиз зеро ки масъули ин савол ҷавоб дигар кас дуруст кард, ин дигар кас ин тааллуқ дорад. Аз ҷиҳати худам ман барои ҳамин мактаби 15 ба кушодагӣ ман ҳозир хеле хурсанд ҳастам ки дар мактаби миёнаи умумии рақами 15 як майдончаи варзишӣ сохта истодааст бо дастгирии соҳибкор, як одами бузург, ҳоҷи Ғайрат. Он кас хеле ба саҳми варзиш як назари дуруст доранд, як назари пешқадам доранд, саҳми худро мегузаронанд, барое ки фарзанди он кас дар ман машқ мекард, ҳозир мана зудоям меравад. Бо он касам яхтек суҳбат шудем. Мана соҳибкор ҳастанд ки варзишгоҳа буд карда бар мактаби миёнаи умумии рақами 15 доданӣ барои кӯдакон, барои мактаб. Ин беҳтарин аст, барое ки мо ҳозир як бор дига гузашта мегузарем ки шаҳри Душанбе нестем, шаҳри Хуҷанд нестем ки дар он ҷо аз тарафи давлат 100% майдончаҳо буд карда дода мешавад ба мураббиён ва масъулон мемонанд ки дида атрофи шикасту рехти майдончаро дида дар як сатҳи баланд майдончаро медоранд, дарс медиҳанд. Акун гуфта гузарам ки дар Панҷакент нест ки ягон майдончаи варзишӣ ки аз тарафи худи ҳукумати шаҳри Панҷакент сохта шуда бошад? Ҳастану бо ҳамроҳии соҳибкорон сохта шуданд, бо дастгирии ҳукумат ҳам ҳастанд, барои ки замини ҳама вақт ин ҳукумат аст, ина ҳама медонанд, бо самтои дастгириҳои ҳукумат ҳаст, ёки бисёриҳошон аз тарафи соҳибкорон сохта ба истифода дода мешавад. Хуш, тамошобинон азизи, хотиррасо мекунем ки дар меҳмони мо муовини Федератсияи Футболи шаҳри Панҷакент Ҷурабоев Камолиддин қарор доранд ва ин навбат ман оиди фаъолияти касбии Ҷурабоев Камолиддин пурсиданиам. Камолиддин, шумо гуфта метавонед агар махфӣ набошад дар фаъолияти варзишиатон, фаъолияти мураббигиатон
аз дастаи футболи Саразми шаҳри Панҷакент чӣ қадар маблағ моҳона ба даст мебаред? айни замон мо ман аз тарафи мактаби варзиши шаҳри Панҷакент маблағ мегирам, аз тарафи дастаи Саразм айни замон маблағ нагирифтем. яъне ки гуфта метавонед ки шумо дар он ҷо ҳамчун волонтёр яъне ки дуруст озодкор, лекин мо ҳозир аз сабаби шод набудана ин сабаб дорад маблағ нагирифтан. Ман намегӯям ки мо бо дастгирӣ ҳаст аз тарафи ҳукумати шаҳри Панҷакент. ҳозир мана мо шотомо кушода шуд, маблағ аз тарафи ҳукумати шаҳри Панҷакент медарод ва мо мураббиён манами 2 моҳ 3 моҳи коркардагиҳомо мегирем. аз ҷумла ман не унҷа администратор, унҷа мураббиёни дарвозабон, сармураббӣ, муовини Федератсия Футбол, бозингарон, якчанд бозингарои беҳтарин ба мо тӯҳфапулӣ маблағи моҳона не, но тӯҳфапулӣ. худи бозингарон маблағ мегиранд ҳар моҳ? ҳозир аз сабаби манами уже 3 бозии ки мо ғалаба кардем, маблағҳои тӯҳфапулӣ ба 5 бозингаро додем. дар 2 бозӣ 10 нафар боқимонда бозингаро чӣ масалан аз рӯи навбат бо навбат агар ғалаба кунед тӯҳфа мегиред, агар бохтед чӣ не? ба фикри ман ин ба фикрам яъне ки бозигарон ҳама вақт ҳаракат мекунанд ки бозиро буранд то пул ба даст биёранд. хел мусови ақаллин мусови бозии неча мусови кунанд, лекин дар ягон ҷои дунё нест ки барои бой додан маблағ ин ба фикрам Реал Мадрид и Барселона наметиҳад, барои ҳамин бозингарои дараҷаи баланд буданашон наметиҳад ба фикрам. ман аз шумо пурсидани ҳастам Камолиддин ки шаффофият дар бозии футболи Тоҷикистон дар лиги дуюм чӣ гуна аст? хеле пурқувват аст. ба шумо гуфта гузарам, ман ин дуюм соле ки ман мураббӣ шуда кор кардосем дар лигаи ду ваи касбии худам 5 сол шуда истодааст. ба мураббигӣ сар кардани корам 5 сол шуд. мураббӣ будани ба дастаҳои манин лигаи ду 2 сол мешавад. дар ин 2 сол ман дидам ки лигаи дуюм таҷрибаи хеле бузург дорад, бозингарои хеле хуб дорад. ташкилдиҳӣ аз тарафи Федератсияи Футболи вилояти Сур хеле хуб аст. мақсад мусобиқа ба дараҷаи баланд гузошта истодааст, бо 10 дастае ки иштирок карда истодаанд. хеле пурқувват аст дастаҳо. бозиҳоро хариду фурӯхтан мумкин аст? не ба фикри ман ин чиз дар мо дахт надорад, барое ки ору номус дар ҷои аввал меистад. ҳар бозие ки дар пеши мо меистад, барои бозингарон, барои мураббиён мо кӯшиш мекунем ки бозиҳоро бо ғалаба ҷамъбаст кунем ё бо сари баланд, чӣ хеле ки мегӯянд иштироки фаъолона кунем ки лекин ин хариду фурӯш ба фикри ман нашуда буд, намешавадам. аз ҷумла аз номи худам гуфта гузарам, ин чиз ба фикрам роҳ дода шавад, ин ба фикрам уже футбол не. чизи дигарро пурсидани ҳастам ки дирӯз дар телевизиони варзиш сармураббии дастаи дарвоз гуфта гузаштанд ки доварони ана ҳамон бозӣ ки дастаи дарвоз бозиро бохта буд, айбро ба сари доварон партофтанд. умуман аз ин мушоҳида кардан мумкин ки дар Тоҷикистон сатҳи доварон на он қадар ҳоло баланд рафтааст. ин суханро ман аз ҳамон гуфтаи сармураббии дастаи дарвоз гуфта истодам. шумо ба ин гуфтаҳо чӣ гуфта меҳастед? не, дуруст қайд кардед ки доварони ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд, лекин кам ки дар сатҳи баланд бозиро мегузаронанд. мо доварони сатҳи байналмилалӣ дорем 5 нафар ҳастанд. агар вай бошад инҳо Саёҷон Зайниддинов, Гулмуроди Саидалӣ агар хато накунам, ва аз Норак ҳастанд. ҳозир мегӯям атона номашона агар хато накунам 3 нафаре ки мо дорем. 4-умошон ин аз вилояти Суғд ҳастанд. Хуршед Дадабоев ки мо хеле дӯсти хуб ҳастем, барое ки ман ҷош шуд соли гузашта курси довариам хондам. боз ҳамон кас бо Хуршед Дадабоев довари беҳтарини вилояти Суғд ба фикри ман дар бозии ҳами Зарафшонам мебиёранд, бар лигаи ду иштирок мекунанд, лиги олиам доварӣ мекунанд. лекин кам доварони ҳамихе гуфти урусо урвини ҳамихе сатҳи баланд доштан кам дорем. яъне ки ҳоло ба мо норасоии доварҳо низ мушоҳида мешавад. хуш, ташаккури зиёд Камолиддин барои ташрифатон ба барномаи мо. мо миннатдории худро ба кулли мухлисон ва ба кулли бозингарони клуби Саразми шаҳри Панҷакент мерасонем ки то шумо вақт ёфтед ба подкасти навбатии мо иштирок карда бошед. раҳмати калон барои таклифатон. хеле хурсанд ҳастем ки ба таклиф кардед.
ҳамаи мухлисонро даъват мекунем барои ин бозӣ ки биёянд як аз бозӣ лаззат гиранд, бозингарон маҳорати хубро нишон диҳанд, мураббиён як тактикаи хубро нишон диҳанд ки футбол дар Панҷакент ҳаст, футбол дар Панҷакент рушд истодааст бо дастгирии Федератсияи Футболи шаҳри Панҷакент. Раҳмат. ташаккури зиёд. тамошобини азиз, мо хотиррасон мекунем ки дар меҳмони мо буданд Камолиддин Ҷурабоев, мураббӣ ва ҳамзамон муовини Федератсияи Футболи Саразми шаҳри Панҷакент.